айкаси Авросиёи омбудсменҳо дар ваколатдори ҳуқуқи инсон гуфт вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар соли гузашта назар ба солҳои пеш беҳбуд ёфтааст. гуфта шуд ин арзёбӣ дар асоси мониторинг ва санҷиши масъала дар мақомоти мухталиф ба миён омадааст. соли 2021 бо мақсади муайян намудани вазъи риояи ҳуқуқи инсон дар мақомоти муассисаҳои давлатӣ, муассисаҳои пӯшида ва қисман пӯшида, тавқифгоҳҳои тафтишотӣ, тавқифгоҳҳои нигоҳдошти муваққатӣ, қисмҳои ҳарбӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, муассисаҳои томактабӣ, мактаб-интернатҳо ва дигар сохторҳо аз ҷониби роҳбарият ва кормандони мақомот дар маҷмӯъ 33 мониторинг, 27 санҷиш, 10 боздиду ташриф гузаронида шуданд. ваколатдори ҳуқуқи инсон гуфт дар соли гузашта ба ин ниҳод 1951 шикоят ворид шуда, бархе аз онҳо мусбат ҳал шуданд. ин дар ҳолест ки созмони дидбони ҳуқуқи башар ё Human Rights Watch дар гузориши солонаи худ гуфт вазъи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон назар ба соли гузашта бадтар шудааст. дидбон мегӯяд шароити бади зиндон ва шиканҷа дар он давом дорад ва зиндонҳои Тоҷикистон ҳамчунон пуриздиҳом ҳастанд ва зиндониён маъмулан дучори бадрафторӣ мешаванд. чунин арзёбиро ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон бепоя хонд. бо ташаббуси кормандони ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон 5 мавриди шикоят аз шиканҷа дар зиндонҳоро ҳузурӣ санҷиданд. санҷишҳо муайян кард ки далели шиканҷа шудани маҳбусон нодуруст аст. ба навиштаи дидбони ҳуқуқи башар мақомоти Тоҷикистон дастрасӣ ба сомонаҳоеро ки интиқод мекунанд маҳдуд карда рӯзноманигорону блогерҳоро барои андешаҳои интиқодӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд. дар бештар аз як моҳи ахир нигарониҳо аз набудани интернет дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон садо медиҳад. санадҳои байналмилалӣ пеш аз ҳама паймони байналмилалӣ оид ба ҳуқуқи шаҳрвандӣ ва истироҳат дар чор ҳолата пешбинӣ кардааст ки мисол аз ҷумла барои таъмини ҳамин бехатарии аҳолӣ ин фақат як асос аст вазъи фавқулодда барои таъмини мисол ба тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини сеҳати саломатӣ, таъмини амнияти аҳолӣ ҳамин санадҳои байналмилалӣ иҷоза метаҳанд ки баъзе ҳамин ҳуқуқҳои шахс ё ҳуқуқҳои гурӯҳи шаҳрвандон маҳдуд карда шаванд. таҳлилгарон бар инанд ки мухолифат дар баҳогузорӣ ба вазъи ҳуқуқи инсон дар кишвар миёни ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқи инсон эҳтимол ба шеваи баҳогузорӣ рабт дорад, вале ба назари онҳо воқеият ин аст ки вазъи риояи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон беҳтар нашудааст. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ҷарима баста истоданд ё ин ки маҳкум карда истоданд, ҳамаи ино созмонҳои байналхалқӣ ҳар як факта бо далелаш сабт мекунанд ва баъд баҳо медиҳанд. он чӣ ки дар Тоҷикистон ман фикр накунам ки ягон сохторе ҳамаи ин ҳодисаҳои ҳисобу китоб кунад ё ки сабт кунад ва дар натиҷа баҳо диҳад. вазъи ҳуқуқи башар дар кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон дар гузашта низ борҳо аз сӯи созмонҳои байналмилалӣ мавриди интиқод қарор гирифтааст. мақомоти Тоҷикистон ҳамеша иддаои бадтар шудани вазъи озодиҳо дар кишварро рад мекунанд.